салом мекунад азизи самод хона баса гаҳвора аст кӯдак гаҳвора кӯдака хоб мекунанд. Моро модар ҳаматӣ 11 та кӯдак тавал кардагиянд, лекин 5 та кӯдаки хурдшон 1 сола 2 сола мегузаштагиянд. 11 кӯдака бигем, аз 11 каса 10 кас 11 нафар 10 нафари мо дар гаҳвора калон шудагиянд. Яки гаҳвора дар модар ҳаматӣ нақл мекарданд ки дар гаҳвора вақте ки моро баста будастанд ку намеҷумондиянд. Шир мемаконд яъне хоб мерафта будастем. Вақте ки бедор мешудем аз гаҳвора моро мегирифтааст. Дар гаҳвора моро ҷумондагӣ нест. Ва модарам пурсиданд ки чаро намеҷумонидем? Модар ҳаматӣ мегуфтанд ки мо намеҷумонем, барое ки кӯдак нороҳат мешавад, майнаи сари кӯдак чӣ мегӯянд нодуруст инкишоф меёбад. Барои ҳамин моро дар гаҳвора модарам ҷумондагӣ набудастиянд. Фақат бастиянд шир мемаконд хоб мебурдаст моро. Вақте бедор мешудастем аз гаҳвора моро мегирифта будааст. Гаҳвораро бо иваз карда баъд чакае ки бо кӯдака хоб мегирифта хоб мекардааст. бале ҷумондан ҳатто ҳамин духтурои аз 21 ам мувозиқа кардагиянд ки гаҳвораро кӯдака наҷумонед. Бо кӯдаке ки мисол ки череп медоре мега гаҳвораш накунед мега ку наҷумони гаҳвора мега. Барои ҳамин модари моро ҷумондагӣ нестем. Ман духтарчаам бегаҳвора калон кардагием. Барое ки дар гаҳвора мебастам шуд мемонда хона мера бедор меистод. Баъд дар гаҳвора бегаҳвора калон кардагием. Хона не ки гаҳвора нақл намедем, барое ки таърихи гаҳвора аз яҳудиё омадагия. Яҳудиё гаҳвораро барои мутоҷико баровардагиянд, ихтироъ кардагиянд ки ҳамин кӯдакҳоро биҷумонанд, майнаи сарашон тик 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 карда, баъд калон кишид, баъд тарсончак ба ин хел кишварҳои дигар ки рафтанд ба натонанд гап зада ва забони ҳамунҷаро ба ёд нагиранд. майнаи саре ки задан гаҳвора даба майнаи сар чӣ хеле инкишоф меёбад. Ай гӯдаки майнаи сараш майда чака тилиқ тилиқ мезананд гӯдака ба сарвайрон, падару модарро гӯш намекунад, писанд намекунад. Як сабабаш ҳамине. Гаҳвора дабастем, гаҳвораро сахтар наҷумонем. Гаҳвораро тамоман духтурои асри худмон мегӯянд ки наҷумонем гӯдака дар гаҳвора. Бандеш, шир штен хобонӣ бедор киша гаҳвора гиринша. Ма як сабаби ҳамин забони ёд нагирифтани ҳамин тоҷикиҳо мо ҳамине. Охи мебинед кишварҳои аз Тоҷикистон берун мераванд, забонро ба зудӣ ёд намегиранд ку. Камаш ёд мегиранд, бисёраш ёд намегиранд. Аммо як гапҳои асосиро гап зада наметавонанд. Баъд мегӯянд ки моро ғам метиҳанд, моро эҳтиром намекунанд, моро муносибати хуб намекунанд. Охи муносибат айб да худмон ки муносибати хуб ки накардем айби ҷо. Дар гаҳвора дар кӯдагие ки калай гӯдака майнаи сарро ҷумонанд, майнаи сари дигар ки ҷо хуши кор мекунанд. Моро падару модарам мегӯянд ки ҷумондагӣ нест дар гаҳвораи мо. Бо мо мефаҳмонанд ки гӯдака наҷумонед, шир макони хоб кунед, бедор кишед гиред аз гаҳвора. Ман кӯдакам бегаҳвора калон кардагием, барое ки гаҳвора ҳам сари кӯдака мисол вайрон мекунад, ҷумонед бисёр, ҳам пушти калаи устухони сар ин хел чӣ мешавад, ҳамвор мешавад, баъд меҷиқад чира майначаи пушти калаи инсона. Барои ҳақqa баъд одамо сарашон чӣ мекунанд, намефаҳманд бисёри чизҳоро. Инам оиламон ки наҷумонда калон кардагием, мо ҳамон чӣ қадар забонҳоро гирифтагием, чӣ қадар кадоворо хонда ва маълумотҳо гирифтагием. Оилаи мо мисол 6 нафареки дар оилаи мо калон шудем. Як бародарам 25 солаги шаид мегузашт, ки бародарам бо дипломи сорт катон кардагӣ буд ста техникум дар шаҳри Ваҳдат. Бале, мо ина ба наҷумонда калон шудагим дар гаҳвора. Гаҳворам наҷумонда кӯдак калон мешуда кӯ хасте? Чӣ дар кор ҷумонда? Майнаи сари кӯдака беҷо карда. Калон мешава бечора кӯдак намедонад, дигар рахш намедонад ки ба киҷо рахш равад, киҷо интихоб кунад. Чӣ гуна дар як кишвари бегуна ки рафт гап занад, мисол ки худш ҳимоя кунад, аз ҳуқуқи худаш мисол ки ҳимоя карда тавонад. бале. Барои ҳамин хоҳарои азизу муҳтарам гаҳвора ки мекунед кӯдактон наҷумонед, шир тиҳед хоб мебарад кӯдака. Бедор кишид гиринша гаҳвора. Наҷумонедш. Лекин гаҳвораи анҳо ғармиё хушрӯанд. Модар ҳаматӣ мегӯяд гаҳвораи ғармиё хушрӯанд. Ғармиёро намеҷумонӣ, хел мерава худаш мебиёяд, майнаи сари кӯдак намеҷумад. Гаҳвораи ғармиё калаи кӯдак намеҷумад. касе ки ғармиё тамошо кардем, гаҳвораи ғармиё оламои болон, камаровиё ғармиё гаҳворашон хушрӯянд. Вале хел дутарафа гаҳвораи хеле вай дора ку. Хел чӣ мегӯянд ҳамворак дора, хел гаҳвораро хел тов метиҳем ку меҷумонӣ, мерава хел мебиёяд, хел мерава мебиёяд. Гаҳвора намеҷумад. Гаҳвора хел рафта мебиёяд, хел рафта мебиёяд. Майнаи сари кӯдак намеҷумад. Майнаи сари кӯдак оромад. фаҳмидед? Гаҳвора хел мерава мебиёяд, лекин кӯдак намеҷумад. медонед барои чӣ? Барои ки мо гаҳвораро намеҷумонем ку хел. Гаҳвора фақат ин хел мекунем ба чизи худаш, ба бори худаш гаҳвора мерава мебиёяд, ба мисол ки сабуки худаш, лекин кӯдак майнаи сарашро намеҷумонад. Майнаи сари кӯдак тамоман намеҷумонад. Гаҳвораи ғармиё хушрӯанд. Ҳазрати модарам мегуфт ки гаҳвораи ғармиё гаҳвораи хушрӯе ки кӯдак намеҷумонад. бале. Барои ғармиё бинед гапа хушрӯ мезананд, доноанд ғармиё. Яке дигар миллатҳо дона, лекин гаҳвора ки наҷумонанд доноанд. Кадом касе ки гаҳвораро наҷумонад, кӯдак доно мешавад. Дар кадом минтақаи Тоҷикистон ки набошад. Лекин гаҳвора ки ҷумонад, баъд кӯдакотонро дар оянда нагӯед ки чӣ гапа намефаҳмад, гӯш намекунад, чӣ ба сараш вайронед, чӣ ба
گپ میگردونه چه به پدر مادر احترام نمیکنه، چه به سر همسرش دست میبرداره، همسرش میزنه، دخترش میزنه. این نیروز ویدیو تماشا کردم، یک خواهری غیر ملتی خمو نوش نگیرم گیره که دستکی میسو مرا شوهرم با هم میته شوهرم خیلی میکنه میسو بعد اون یکی دکوره که جمونه بعد اون زنش بعد دست میبرداره میزنه میسو مرا بچه هم خسته بعد دخترش میسو میزنه که یک قسم میزنه این از سوی گوره جموندن برای این جمونی نه جمونی گوره بعد این گوده کشید تیمه کنه خوره خزانه که نه جمونی که بس هرشن خبرم با کلام میشه بس سر ویران میشه میگم نه سر ویران کردی سرم در کیسه ایسوس oda میوشو سردار کنی چیه یعنی اینم من قشنم الحمد شما چش نرسه من قشنم ولی نمیدونم سردر چیه کودکای دو روزه سرشون در میکنه یکم از سر ویران کردی تری کردی و تری کردی یک سببش همه جمونه گهوره لیک اگر خوین گهوره نجمه گهوره غربی بخرین در گهوره غربی کودکتون خوب راحت میکنه غرب پیش آدمای غرب پیش قدی گهوره فسانشون به پیش میندارمشون